салом ба ҳамаи тамошобинон, хуш омадем ба канали Арзанда. Имрӯз ҳамроҳ як намуд торт тайёр мекунем, аниқтараш торти дамскии палчики тайёр мекунем. Хуб, маҳсулот барои мо лозим аст 320 мл об, 150 грамм сливочное масло, 5 дона тухм ва 200 грамм орд лозим аст. Хуб, тайёр мекунем акнун. Дар аввал 320 мл обро меандозем ва ба болои плита мемонем ки то ки каме гарм шавад. Об каме гарм шуд ва акнун сливочное маслоро меандозем. Ва боз каме дигар намак мепӯшем. Акнун боз ба болои плита мегузорему, пурра мемонем ки сливочное масло ва намак об шавад. Сливочное маслоро низ об кардем ва акнун ордро кам-кам меандозему омехта мекунем. Хамирро хуб омехта кардем, ҳамаш як хел шуд ва акнун ба болои плита мегузорему, боз каме дигар мемонем ки то ки оби мондагиш ҳамаш хушк шавад, яъне ҳамин хамир пурра беоб бошад. Хамирро ба болои плита ки мондем ҳатман омехта мекунем. Хамирро тез-тез ҳамин хел омехта мекунем то ки хамир начаспад. тамошобинони гиромӣ, чӣ хеле ки мебинед, аллакай хамири мо ба дег часпидестай. Вақте ки хамир часпиданро сар кард ба дег, бас мекунем, плитаро мекушему, хамирро аз болои плита мегирем. тамошобинони гиромӣ, хамирро каме хунук мекунонем то ки дар вақти тухмро андохтан тухмҳои мо напазад. Ман тухмҳоро алоҳида гирифтам то ки андохтанаш осон шавад. Кам-кам тухмро меандозему, бо миксер лат мезанем. тамошобинони гиромӣ, чӣ хеле ки мебинед, хамири мо каме сахт аст. Барои ҳамин боз як донаи дигар тухм меандозему, омехта мекунем. тамошобинони гиромӣ, ана ҳамин хел хамирро тайёр кардем. Хамири мо бояд ки ана ҳамин хел шавад. ғафсияш ана ҳамин хел. Ва акнун ҳатман ба листи тафтон пергамини бумагаро мегузорем ва ба ягон пакет, агар ки шумо пакет барои ҳамин пухту паз дошта бошед, агар боз хубтар, агар ки надошта бошед, ҳамин хел пакетҳои оддӣ мешавад. Пакетҳои оддӣ бояд камтар сахт бошад, агар ки мулоим бошад, агар канда мешавад. Ман якта пакет ёфтам ва акнун ба пакет меандозем. ана ҳамин хел хамирро ба листи тафтон гузоштем. Акнун ба тафтон ба 200 дараҷа гармӣ дар муддати 10-15 дақиқа нигоҳ медорему. Баъд ба 180 дараҷа мегузорем тафтонро, боз 5 дақиқаи дигар нигоҳ медорем. тамошобинони гиромӣ, то хунук шудани шириниҳо мо кремашро тайёр мекунем. Барои крем ба мо лозим аст сливкиҳои 33%, сахарни пудра ва ҳатман сметанаи 20% лозим аст. Дар аввал сливкиҳоро меандозем.
тамошобинони гиромӣ, кремро низ тайёр кардем, шириниҳо низ тайёр шуданд ва акнун ҳози тортро мечинем. ҳанамихел ба як коса ман мечинам, барои он ки осонтар мешавад. Агар ки ҳамихел худашро чини, агар ғалтиданаш мумкин, барои ҳамин ман дар коса мечинам. тамошобинони гиромӣ, ана ҳамин хел тортро пурра чиндем. Акнун боз болояшро бо ана ҳамин пакет мепечонем. тортро печондем ва акнун ба яхдон мегузорем 1 соат 2 соат, то ки торти мо дам гирад. Ба морозилник не, ба холодильник мегузорем. тамошобинони гиромӣ, торти мо дар яхдон истод, ана ҳамин хел нағз шуд, хуб шуд ва акнун ҳамин креме ки зиёдӣ карда буд, ба болояш худшро мемолем. кремро молидем ва акнун ба болои торт метавонед шоколад молед, ё ки метавонед ҳамихел монед. Ҳамихелам хушрӯ ҳаст. ман каме шоколад дорам, барои ҳамин шоколадро мемолем. тамошобинони гиромӣ, торти мо низ тайёр шуд. торт бениҳоят болаззат менамояд. Аллакай тортро чашидан, торт то субҳи саҳара наистод ва акнун ҳози тортро мебурему, мебинем ки кани қабаташ чӣ хел шудааст. тамошобинони гиромӣ, ана ҳамин хел торти мо шуд. шумо низ ҳатман барои наздикони худ тайёр кунед. ба ҳамаи шумо иштиҳои таом хайр. То дидори оянда, дар паноҳи худо бошед.